салом алейкум хонандагони азиз, имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи нобаробариҳои логарифмиро дида мебароем. Яъне дар синфҳои поёнӣ мо медонем ки нобаробарӣ чист, нобаробарии хатти гуфта чиро меноманд, нобаробариҳои квадратӣ, нобаробарии рационалӣ, ё ин ки дар синфи 11 мо ҳангоми функсияи нишондиҳандагӣ, модулҳои нишондиҳандагӣ, инчунин нобаробариҳои нишондиҳандагиро низ дида баромада будем. Имрӯз бошад мавзӯи мо бахшида мешавад ба нобаробариҳои логарифмӣ. Яъне таърифи нобаробарии логарифмӣ чунин аст: агар нобаробариҳо ё ин ки ададҳои номаълум дар таҳти ишораи логарифмҳо ҷой дошта бошад, ин гуна нобаробариҳоро нобаробариҳои логарифмӣ меноманд. Дар умум нобаробарии логарифмиро чунин менависанд: яъне агар логарифма a x калон аз b ё ин ки логарифма a аз x хурд аз b дода шуда бошад, пас ин гуна нобаробариҳоро нобаробариҳои логарифмӣ меноманд. фарз мекунем барои ҳал кардани нобаробарии логарифма a аз x калон аз b мо бояд асоси онро ба назар гирем. Яъне ки агар асоси логарифма аз як калон бошад, он гоҳ функсия логарифмӣ функсия афзуншавандагӣ номида мешуд ва ҳангоми a калон аз 0 ё хурд аз 1 будан, пас функсия логарифмӣ функсияи камшавандагӣ номида мешуд. Онро ба назар гирифта барои ҳалли ин модула ду ҳолатро дида мебароем. Менависем: агар a калон аз 1 бошад, пас нобаробарии зерин ба системи нобаробариҳо баробар мешавад. Яъне x калон аз 0 ва ҳам x калон аз a-ро ба дараҷаи b мебардорем ва системи зеринро ҳосил мекунем ки ҳалли ин системаро бо воситаи методи интервалҳо ё худ бо воситаи тири ададӣ ҳал кардан ёфта мешавад. Ва дар ҳолати дуюм мегӯем: агар a калон аз 0 ё хурд аз 1 бошад, пас нобаробарии логарифмӣ яъне функсияи камшавандагиро дорад ки x дар ҳама ҳолат калон аз 0, яъне кисои муайяни онро низ ба назар мегирем ва ҳангоми дидани дуюм нобаробарӣ аломати онро ба баръаксаш иваз менамоем. Яъне x хурд аз a нишондиҳандааш b иваз карда мешавад ки инро қоидаи асосии ҳал кардани нобаробарии логарифмӣ меноманд. Дар асоси қоидаҳои зикр гардида мо метавонем якчанд мисолҳоро дида бароем. Шурӯъ мекунем аз мисоли якум. Яъне барои мо чунин мисол омадааст: логарифма дар асосаш 2 аз x минус 1 калон аз адади 2. Яъне барои ҳалли ин гуна мисол мо бояд пеш аз ҳама донем ки асоси он афзуншаванда аст ё камшаванда аст. Оё ин функсия дода шуда афзуншаванда ё камшаванда аст? Азбаски a ба 2 баробар аст, пас ин функсия функсияи афзуншаванда ба ҳисоб меравад. Яъне ҳалли он баробар қува мешавад ба системи нобаробарии зерин. Яъне дар ҳама ҳолат x минус 1 калон аз 0 мешавад, ё ин ки x минус 1 калон аз 2-ро ба дараҷаи 2 бардорем, адади 4 ҳосил мешавад. Дар натиҷа x калон аз 1 ва ҳам x минус 1-ро ба тарафи рост мегузаронем ва калон аз 5-ро ҳосил мекунем. Алакун маҷмӯи қиматҳои ин системи модулаҳоро нишон медиҳем. Яъне x калон аз 1-ро мегузорем. Азбаски x калон аз 1 аст, пас маҷмӯи ҳалли ин нобаробарӣ аз 1 то плюси беохирро ташкил медиҳад ки адади 1 ба ин фосила дохил намешавад ва адади 5-ро дар поён нишон медиҳем ва метавонем дар болои он ё ки дар поёни ин тирча хат кашем ё штрих гирем. Азбаски дар ин ҷо аллакай маълум гардид, буриши ин ду нобаробариҳо аз 5 сар мешавад то плюси беохир иҷро мешавад. Яъне x қимат қабул мекунад ё тааллуқ дорад аз 5 ки он дохил намешавад
تا پلوس به آخر رو تشکیل میدهد. یعنی حل این نابرابری از 5 تا پلوس به آخر می باشد. بیایید اکنون مثال B را دیده میبریم. در مثال B چنین آمده است: لگاریتم 1 تقسیم 3 از x مینوس 1 خورد یا برابری فرض میکنیم مینوس 1. یعنی طلب کرده می شود که نابرابری زیرین حل کرده شود. یعنی خیلی که از نابرابری زیرین معلوم است، اساس لگاریتم با 1 تقسیم 3 برابر بوده. یعنی هنگامی لگاریتم اساس آن از عدد 1 خورد است، پس ما میگوییم که این فونکسی کم شوندگی را دارد. یعنی در اینجا می نویسیم a برابر است با 1 تقسیم 3. یعنی این عدد از 1 خورد می باشد و هم از عددی 0 کلان است. پس برای حل کردن این نابرابری ما باید علامت آن را به نظر گیریم. یعنی سیستم برابر قوه را ترتیب می دهیم. در این حالت x مینوس 1 کلان از 0 است و هم x مینوس 1 را هنگام یافتن موافق تعریف لگاریتم، یعنی موافق کم شوندگی فونکسیون، علامت آن به برعکسش عوض کرده می شود و 1 تقسیم 3 در درجه مینوس 1 را، یعنی اساس لگاریتم را به درجه مینوس 1 می برداریم و نابرابری چنین را حاصل می کنیم: x مینوس 1 کلان از 0 و هم x مینوس 1 کلان یا برابری 1 تقسیم 3 را به درجه مینوس 1 هنگام برداشتن عددی 3 حاصل می شود. در نتیجه x کلان از 1 یا اینکه x کلان یا برابری 3 را با 1 جمع کنیم عددی 4 حاصل می شود. اکنون حل این سیستم را در تیر عددی نشان می دهیم و برش این نابرابری ها را می یابیم. یعنی x کلان از 1 علامت کلان است، بنابراین مجموع حل های این گونه نابرابری از 1 تا پلوس به آخر را تشکیل می دهد. x کلان یا برابری 4 است، پس در اینجا 4 را نشان می دهیم. از بس که 4 داخل می شود و 1 داخل نمی شود، درونی دوره را پوره نمی کنیم. 1 داخل نمی شود لیکن 4 داخل می شود برای حل این نابرابری. از بس که x کلان یا برابری 4 است، پس مجموع حل این نابرابری از 4 تا پلوس به آخر را تشکیل می دهد. خیلی که از این رسم معلوم است، برش این دو نابرابری از 4 تا پلوس به آخر را تشکیل می دهد که یعنی حل این گونه نابرابری از 4 سر می شود تا پلوس به آخر را تشکیل می دهد. خوانندگان عزیز، اکنون مثال های دوم و سوم را همراه شما دیده می براییم. در مثال دوم چنین آمده است: LG x جمع 1 خورد یا برابری 2. در مثال سوم باشد لگاریتم اساسش 2 از x مینوس 3 جمع لگاریتم اساسش 2 از x مینوس 2 خورد یا برابری 1. شروع میکنیم به حل این مثال ها. در مثال دوم ما نابرابری LG x جمع 1 خورد از 2 را میبینیم. یعنی برای حل این نابرابری خیلی که معلوم است، اساس آن به 10 برابر است. یعنی این فونکسی افزون شونده، یعنی که هنگامی پرتافتن لگاریتم یا لگاریتم را هنگامی گم کردن علامت آن تغییر نمی‌یابد. یعنی x جمع 1 همه وقت مثبت است. این را البته به نظر باید گرفت و ما نیز میتوانیم عدد 2 را به نمود لگاریتم نیز قید کرده میتونیم. یعنی در بعضی موردها برای حل این گونه نابرابری چنین تبدیلات را نیز اجرا کردن ممکن است. یعنی چنین می نویسم LG از عدد 100. یعنی ما میتونیم این نابرابری رو به نابرابری زیرین برابر قوه گفته هم میتوانیم و در نتیجه دو لگاریتم را هنگام پرتافتن x جمع 1 خورد یا برابری عدد 100 حاصل می شود. از اینجا مجموع حل این نابرابری ها رو میابیم. یعنی x کلان از مینوس 1 x خورد یا برابری 100 1 را به طرف چپ میگذارونیم مینوس 1 حاصل می شود. یا اینکه x کلان از مینوس 1 x خورد یا برابری از 100 1 را ترک کنیم عددی 99 را حاصل میکنیم. یعنی در تیر عددی مجموع حل این نابرابری را
нишон медиҳем. Яъне минуси 1 азбаски x калон аз минуси 1 аст, ин он маҷмӯи қиматҳое мебошад ки аз минуси 1 калон аст. Яъне аз тарафи чап ва рост ҳалли маҷмӯи ҳалли ин нобаробариро ташкил медиҳад. Ин тавр штрих мекунанд ва x хурд ё баробари 99 ки мавҷуд аст, фарз мекунем 99 дар ин ҷой ҷойгир аст. давраро пурра мекунем, барои он ки он тааллуқ дорад дохил мешавад. азбаски ин он ададҳое ки x хурд ё баробари 99ро ташкил медиҳад, пас мо метавонем аз тарафи чап ва рост низ штрих гирем. яъне дар натиҷа ба мо чунин маҷмӯи ҳалҳо пайдо мегардад. яъне пас буриши ин нобаробарӣ чӣ хеле ки аз ин расм бармеояд, аз минуси 1 то адади 99 баробар аст. пас x тааллуқ дорад аз минуси 1 ки он дохил намешавад то адади 99 ки он дохил мешавад. чунин менависанд. дар баъзе мавридҳо ҳалли ин гуна нобаробариро чунин низ навиштан мумкин аст. минуси 1 хурд аз x ё хурд ё баробари 99 низ навистан мумкин аст. ё ин тавр менависанд ё ин тавр ишорат мекунанд ки ҳалли ин ҳалли нобаробарии дуюм ин маҷмӯъ шуда метавонад. анакун биёед ҳамроҳ мисоли серо дида мебароем. дар мисоли сеюм чунин омдааст. логарифм асосаш 2 аз x минуси 3 ҷамъи логарифм асосаш 2 аз x минуси 2 хурд ё баробари 1. барои ҳал кардани ин нобаробарӣ тарафи чап ва тарафи рости онро камтар табдилдиҳӣ мекунем. яъне табдил медиҳем. логарифма 2 ин ифодаҳоро бо ҳам зарб мезанем. x минуси 3 зарби x минуси 2 хурд ё баробари 1 мешавад. ва дар натиҷа азбаски 2 ин аз 1 калон аст, яъне ки функсияи афзуншавандагӣ мебошад, пас мо инро чунин навишта метавонем. яъне x минуси 3 зарби x минуси 2 калон аз 0 соҳаи муайянии ин нобаробарӣ ба ҳисоб меравад ва x минуси 3 зарби x минуси 2 хурд ё баробари 2ро ба дараҷаи 1 бардоштан адади 2 ҳосил мешавад. анакнун нобаробари 1 ва нобаробари дуюмро дар алоҳидагӣ дида мебароем. яъне нобаробари 1ро ҳал мекунем. x минуси 3 зарби x минуси 2 калон аз 0. нулҳо ё ин ки сифрҳои ин нобаробарӣ мувофиқан ба x1 баробари 3 ва x2 баробари 2 баробар аст. инро ба тири ададӣ қайд мекунем. мувофиқан ҳалли он ба 2 ва 3 баробар аст ки онҳо дохил намешаванд. азбаски дар ин ҷо аломати мусбат мавҷуд аст, мо метавонем аломати ин нобаробариро низ санҷем, ё ин ки метавонем якбора аз тарафи рост ҷамъ тарк ва ҷамъро гузошта ҷавоби ин нобаробариро нависем. барои чӣ? барои он ки дар курсҳои поён аллакай ҳалли ин гуна нобаробариро мо дида будем ва санҷида будем. пас ҳалли ин нобаробариро чунин қайд мекунем. ҷамъ минус плюс ба мо адади ҷамъ лозим аст ки онро чунин қайд мекунем. яъне ҳалли нобаробарии x минуси 3 ва x минуси 2 ин фосила ё ин ки аз минуси беохир то 2 аз 3 то плюси беохирро ташкил медиҳад. анакнун дуюм нобаробариро дида мебароем ва ҳалли онро бо ҳалли якум якҷоя мекунем, яъне буриши ин ду ҳаллро меёбем. яъне дар натиҷа x минуси 3 зарби x минуси 2 хурд ё баробари 2 аст. қавсҳоро мувофиқан мекушоем, яъне ки нобаробариро ба нобаробарии квадратӣ табдил медиҳем. яъне x квадрат минуси 2x минуси 3x ҷамъи 6 минуси 2 хурд ё баробари 0. ё ин ки x квадрат минуси 5x ҷамъи 4 хурд ё баробари 0 аст. қайд мекунем.
сифрҳои ин нобаробарӣ мувофиқан чунинанд: x квадрат минуси 5x ҷамъи 4 баробари 0. ин модула модулаи квадратии оварда шуда буда решаҳои онро мувофиқан аз рӯи теореми Виет меёбем. хонандагони азиз, боз як чизро бояд қайд кард ки мо метавонем ҳалли ин гуна модуларо бо воситаи дискриминант низ иҷро карда ёбем. яъне ҳалли ин гуна модулаи квадратии оварда шуда ба 1 ва 4 мувофиқан баробар буда ҳалли онро дар тири ададӣ қайд мекунем. азбаски дар ин ҷо аломати баробар аст, пас даврачаҳоро пурра мекунем. яъне 1 ва дар ин ҷо 4. аз тарафи рост аллакай мо медонем омӯхта будем ҷамъ тарк ва ҷамъ ҳосил мешавад ки барои мо аломати тарк лозим аст. онро ин тавр штрих мекунем. анакун маҷмӯи ҳалли якум ва маҷмӯи ҳалли дуюмро як ҷоя мекунем. яъне чунин ҳалли зерин ҳосил мешавад. яъне то 2 аз минуси б охир то адади 2 аз адади 3 то плюси б охир ва инчунин аз 1 қайд мекунем ки он дохил мешавад то адади 4. мо метавонем қайдкуниро аз поён низ ифода кунем. яъне чунин ҳал иҷро шуд. яъне чӣ хеле ки аз ин нобаробарӣ ё ин ки якҷоякунии ду нобаробарӣ маълум гардид, буриши ин ду нобаробарӣ аз 1 то 2 ва ҳам аз 3 то 4 пайдо мешавад. яъне ки ҳосил мешавад ки ҳалли ин гуна нобаробарии логарифмӣ номида мешавад. яъне аз 1 то 2 ки 2 дохил намешавад ва ҳам аз адади 3 ки он дохил намешавад то адади 4 онро дохил мекунем ки ҳалли ин нобаробарӣ ба ҳисоб меравад. хонандагони азиз, анакнун барои мустаҳкам кардани мавзӯи имрӯза ба шумо якчанд мисолҳо пешниҳод карда мешавад. яъне мисолҳо барои кории мустақилона. дар супориши якум талаб карда мешавад ки 4 нобаробариҳои додашударо бояд ҳал кард. мисоли дуюм бошад, нобаробариҳоро ҳал кунед ва дар ин ҷо ду нобаробарӣ пешниҳод карда мешавад ки ҳамаи онҳоро барои шумо барои кори мустақилона пешниҳод карда мешавад. хонандагони азиз, бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. хайр то дарси оянда. саломат бошед.